боздошти Завқибек Саидаминӣ ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ду хабарнигор ва блогери тоҷик ва он ҳам дар пасманзари сарнавишти Далери Эмомалӣ, Абдулло Ғурбатӣ, Хушрӯз Ҷумаев, Улфатхоно Мамадшоева ва Муҳаммадсултон Мавлон Назаров сабаби нигарониҳо аз як маъракаи зидди журналистон гаштааст. коршиносон мегӯянд рӯшан нест чунин тасмимҳо дар кадом сатҳи давлатӣ гирифта мешавад, аммо ҳамчун тамоюл он барои ҷомеаи тоҷик бисёр нигаронкунанда аст. вале вақте ки танқид кардани корманди ҳукумат ё мутаваҷҷеҳ шудан ба иллатҳои миллат ва табиати мушкилот ва кӯшиши мусоидат намудан ҷиҳати ислоҳи ин камбудиҳо то ки давлатдорӣ муваффақтар бошад ва сатҳу сифати зиндагии мардум беҳтар, аммо ин ба боиси малол ё нигаронӣ ё нороҳатӣ кимкадом хизматчии давлатӣ ё корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ё қудратӣ мешавад, ин боиси нигаронӣ аст. Завқибек Саидаминӣ ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ҳар ду корманди пешини телевизиони давлатии Тоҷикистон солҳои ахир асосан дар шабакаҳои иҷтимоӣ назару андешаҳои худро баён медоштанд. ҳоло ҳар ду дар боздошт ҳастанд ва маълум нест ба чӣ муттаҳам мешаванд. боздошти ду нафари матраҳ дар ҷомеа, Завқибек ва Абдусаттор, боиси нигаронии ҷомеа гардид. ин идомаи он кӯшишҳои таҳти контрол қарор додани афкори ҷомеа аз ҷомеи мақомоти давлати Тоҷикистон аст. ва ман гумон мекунам ки бо ин амал мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳаддалимкун кӯшиш ба харҷ дода истааст ки афкори ҷомеаро ба таври худ идора намояд ва ин кӯшишҳо вокуниши баръакс дар ҷомеаи ҷаҳонӣ пайдо мекунад. дар Тоҷикистон дар як моҳи ахир 7 нафар аз блогеру хабарнигорон дастгир шуданд, вале дар мавриди ҳеҷ яке аз онҳо мақомот изҳороти расмӣ нашр накардааст. чандин хабарнигори дигар мегӯянд таҳти фишор қарор доранд, аз ҷумла телефону компютери онҳо мусодира гаштааст ва худашон ҳушдор гирифтанд. созмонҳои байналмилалии ҳомии ҳуқуқ ва кишварҳои ғарбӣ борҳо аз ҳукумати Тоҷикистон хостанд ки таъқиб ва таҳдиду фишор ба хабарнигоронро баст кунад. муроҷиатҳое ки зоҳиран ба гӯши мақомот намерасанд ва ё расанд ҳам нодида гирифта мешавад.